салом дӯстон ва подписчикони азиз, ба ҳамаатон саломатии хонаи обод таманно дорам. хушомаден ба канали мо. Ай ҳамаатон миннатдорам барои дастгириётон, барои гапҳои хубтон. имрӯз мехостам ба шумо тарзи тайёр намудани қолаби куртаи попуриро нишон бидам. ана ҳозир мо дар фризелин сурати куртаи попуриро кашидем ва болош клёнкаро мондем, рӯбардор кардестам. агар дузанда рассом набоша, бисёр дақиқинай бояд ки дар дузандагӣ рассомам бошӣ ки мисол пешаки куртара, пешаки любой духти куртара бояд битонӣ расмша кашида. агар натонен, дар бозор ҳастай тайёраш мегирен, тайёра истифода кардан мегирен. ростӣ ман ҳамин қадар интернета тамошо кардам, надидим ягон дузанда ҳамин хел бикаша, расма нишон бида, чӣ хел духтанша, ягонтара надидим. баъд ба хулоса омадам ки мисол савоб ба як одама, як касба нишон додана. мисол ҳастай одамое ки буҷет надоранд барои ученик истодан, ҳамин интернета тамошо мекунанд, ёд мегиранд, аммо ҳам як савоб мешавад. дар рафти барнома мехостам ки камтар ай бораи худам ва подписчикҳо камтарак суҳбат карда бошам. раҳмат ба ҳамон хоҳаре ки бисёр кӯшиш кардестай, бисёр навиштестай мада ки мисол бирам тавобати худма бигирам, личение кунам, тавобат биёбам, не ки гуфтанем ки ман ай тавобат сер шидагиам, фаҳмидагиам ки дигар тавобат надорам ма дар Тоҷикистон. барои ҳамин дигар накардам, нарафтам пеши духтуро. 11 сол мешавад ман ин касала дорам. чандин балнесҳо хоб кардагим, чандин духтуро рафтагим, бисёр даводав кардам, кӯшиш кардам. вақте ки врачҳо гуфтанд ки намешавад, дар Тоҷикистон гарантия наметем, бояд ки поима ҳардуш оҳан монда шаванд, ман дигар розӣ нашидам. гуфтам раст ки намешавад, чӣ хел ман худма ба дасти худ дар алов пеш кунам. камтариам ки боша раҳ бигардам, ман шукр мегӯм ки ба пои худам, раҳи худам дамерам. худованд аз як тараф кам карда боша, аз як тарафи дигар додагимай. мисол ҳунар дорам, хонавадари ҳалол дорам, фарзандои хуб дорам. ҳамашра шукр мекунам. баъди оператсия дигар болои ҷойгоҳ мондам ки хеста натонистам, хеле касал шидам, чигасо қатъи раҳ мегаштам, дастом азур омад. хоҳараке ки мада комментария нависондесай, кӯшиш кардесай, мегам шавҳарам қатъи ҳиндиё кор мекунад, духтуро қатъи амҷа як бор рафтам ба худма бибинам. худо баракат битаам хеле одама ки дар фикри як одами дигар ҳастай. мисол мада инами гап басай, ман хурсанд мешавам, як ҷаҳон хурсанд мешавам ки савобаш ба ӯ мерасад. худованд ҳеҷ каса бемори болои ҷойгоҳ накунад ва муҳтоҷ ба касе накунад, ки вақте муҳтоҷ шудӣ безебай. ҳамаша аз сар гузарондам, фаҳмидам ки чӣ будай муҳтоҷ будан, чӣ будай бемори болои ҷойгоҳ. нияти видео партофтани ман дар чие ки мисол ин мада як развлечение мешавад. ман мебинам подписчикҳоро қатишон гап мезанам, мебинам ки чанд подписчик шидай, ҳушам ба ҳама мешавад ва дардма фуромӯш мекунам. ана инҷода клёнкада гузарондем, расми кашидагимона дар таги мошина мемонем, лапкаҳои мошинаро ҳуй мекунем, мегирем. баъд ай болои клёнка ҳам хел
сӯзани холӣ қати беришта медӯзем дар рӯи расми кашидагимон. баъд ҷош шукоф мешавад, баъд тайёр мешавад. дар дигар видеоҳом нишон додагӣ будам тарзи нусқа пардохтана дар киртара. Оша тамошо кунед. баъд ҳардуша мисол ҷамъ карда мефаҳмем ки бояд чӣ хел кунем. подписатся кунен, лайк монен, комментария бинависен. ман миннатдор мешам. ай ҳамаи шумо. дар давоми видео мехостам томографиёма хатои духтуроро нишон бидам. аммо хоҳарак ки тамошо карда истода боша нишон бида шавҳаршонда ку ҳамин табобат шиданӣ ҳаст нест. и охи устухонаи бояд ки оператсия шавад. анаи ҷое ки ман нишон додаистам анамуҷа устуғон нест. анамуҷа устуғон нестай. меган модарзотӣ. охи нав модарзотӣ шидам. ман нав шидам. ман 11 сол мешава и касала шидам. модарзотӣ ай кӯдакишам хел модарзот мемонад. байни мӯҳро грижа дора унаҳа видна ай ҳамаш. унаҳа мӯҳро иш дар болои иш хов кардагиянд. ҳамаш инами ба дастам нишон додагӣ иш дар болои иш хов кардагиянд. раги нервиро ҷиқидагиям по ях мекунад. анаи поҳомай шарикои по шикастагиянд. сарои шарик шикастагиай. ҳам ҷое ки даста мондагиай амуҷа шикастагиянд. бисёр раг гаштан наметавонам. почаҳом доим яханд. зимистону тобистон почаҳом ки яханд фақат носки мепӯшам, брижа мепӯшам. гарм намешавад поам. ҳамҷо шикастагиянд. ана даиҷа боша заключениёман. якум дуюм степени коксартроз. коксартроз яъне ки шикастани устухонҳо. устухонҳом шикастисанд. мегӯянд ки аз ҳисоби калси кам буданай. анаиҷа боша барои сутунмӯҳраҳай остеохондроз поражение. наиҷаам сиёмкаҳои сутунмӯҳрамай чапанаш қапидам дар рости чӣ нафаҳмидам. ба ғайр аи бо касали бисёрай дар ман. инамиё ҳамаи ҳами документҳо барои касалиёманд. мастопатия шидагиам. касали дилам шидагиам. ҷигармам касал шидаид. вақте одам ғам мехӯрдаи дига ҳамаи ҷош касал мешидай. як сутунмӯҳраву по не дига ҳамаи ҷом касал шидагиай. инами видеои кардагима барои хидма ором кардан қадди шумо суҳбат карданай. хай дӯстони азиз дар паноҳи аллоҳ.